мардум аз ҳамун табиати кӯҳсори зинда камтар дур ҳастанд. Барои ҳамин мо ҳаракат мекунем ҳамин табиати кӯҳсор, табиати зиндаи зебогии табиати кӯҳсора ба хонаи мардум гуфтам мумкин ки дастрас кунем, ҳамин наздик кунем ҳамин чизҳоя, ҳамин зебогии табиати. аз соли 86 боз мо аз паи ҳамин касбем. аз цементу қум ҳамин сангҳоро худамон ба санг монанд карда месозем. иҷроишаш давомнок аст. ина берун ки борону барф аст, офтоб аст, барои ҳамин камтар дар берун ин кор мушкилтар аст.